мекунем? Чӣ хел Официант! Алейкум ассалом. Азиз, ҳозир чӣ дорем? Якум ака хомшӯрбо дорем, мурғшӯрбо дорем, расоник дорем, лагман дорем. Баъд дуюм. Не, дуюм дар кор нест. Дуюм мехӯрем? Мехӯрем. Намехӯрем мегам. Намехӯрем. Ва, гӯш кун, хомшӯрботон чанд пуля? 12 сомон ака. 12 сом. Гӯш кун, 1.5 сомӣ да ду та шӯрбо биё. 1.5 сомӣ ака, мо 1.5 сомӣ надорем. Ним борсиш 5 сомон ака. Не, 5 сом дар кор не. Мо серем, мо ами кам-кам мо овоша биё басаем, мо дига ҳеч набиё. Тез кун. Ҳозир мехӯрем авқота. Ами хизм меерем лай дарё. Марҳамат ака. Э раҳмат, қандо пазан додар, қандо пазан. Офарин. Ака, я авқоти чӣ надорад? Э, додар, ҳозир одамо ҳамин бульонай ку, бульони маги. Мерезан дар дунё об ҷӯшомадагӣ хӯрдестан. Бо тра шӯрбо овардан. Овардан хӯрд. Задан грез. Ам, ам, ам. Анда ҷӯш. Чиро хӯрд? Соя гӯш дора. Рунш ҳеч надорад. Хай чӣ надора, ба маза. Ҳеч надорад, хӯ гӯш дора ба маза. Дастара чапа мекунам авқота. Хӯроқи. Э? Дарахтоша бин чӣ қадр хушрӯа. Мо худ ҷои зур зур дар авқот мехӯрем. Авқот чанд ба маза не ки дру. Э, э, бачаги авқот тамому нахӯр. Оба. Чӣ мекӯяд, а? Кап. Диди? Диди? Э бекала. Чӣ ба хел кардӣ ака? Чӣ ба хел кардӣ акаҷун? Як намуд методи бе пул хӯрок хӯрдан, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ ака? Хута ҷиддӣ гир. Ҷиддӣ. Официант! Официант! О, лава ака. Ҷа биё. Ака. И чия дода? Паша ака. Паша? Ман ба ҳамун паррандаи пашахӯракай ку, ба ҳамун монанду? Не? Оба чӣ мана ихеда авқоту паша овардӣ? Ақл дорӣ? Брате шеф-поварта файрод кун. Беақл. Каси гӯшашда қалам мондагӣ. Чоя зан ту омадани шеф-повара чоя зан. Ассалому алайкум ака. Алайкум ассалом. Созен ака тинҷи? Раҳмат Ягон боша хизмат ака. буд ака? Хизмат? О. Ака. И чия? Хай пашай, хай ки Хай пашай мегӯӣ? табиат ҳай мепара паша чӣ кор кунем? Ба тура иҷа чӣ мепарад? Мо пашахӯракем ака. Э ака мебахшӣ, хай аку. Э бародар, мо 1.5 сомонӣ да шӯрбо овардаем, мо паша дорад. Чӣ ба тура мо иҷа 1.5 паша? сомонӣ да? О, Хай як порси шӯрбои ма 12 сомона. хамуда 1.5 сомонӣ да шӯрбо овардаем, паша дорад. Ака, ҳами 1.5 сомон да шӯрбо гирифтаӣ. Бо дуруи ҳамуда ма гӯшти мурғ бандозум.